از قهرمانی دسته تا به بازیگری نولوزیم. امروز بازیگرانی را قید میکنیم که هنر زیبایشان را گم کردند. بعضیشان بر وقت خیر و خوش کردند و بعضی دیگر به لیگ های نوچیز رفتند و بعضی دیگر باشد تا حال تسلیم شدن نمیخواهند. اکنون توپ بازیگرانی را قید میکنیم که از یادها فراموش شده ایستادند. دوستان، اگر شما به تماشای فوتبال و دیگر نوع ورزش شوق داشته باشید، اگر شما خواهید که تماشای بازی‌ها برایتان باز هم جالب‌تر گذرد، پس حتما از خدمت رسانی‌های شرکت 1x استفاده برید. در 1x رجیستراسیون آسان و پرداخت از تمامی گوشه کنار دنیا، ولی مهمتر از آن بونوس تا $100 در اولین پرداخت با پروموکد تچفود. سیلک ضروری در کامنتاریا. به همه موفقیت. زمان азар ба бозигари манънашаванда табдил ёфта буд. соли 2017 ин бозигар ҳамаро гирди ангуштонаш чарх мезанонд. ӯ дар рӯйхати топ бозигарони ҷаҳон қарор дошт ва дар премер-лига касе ба ӯ сарбасар шуда наметавонист. баъди гузариши калон кардан ба Реал Мадрид бо арзиши 146 миллион евро соли 2019 ҳамагон фикр карданд ки Реал Мадрид ҷекпот задааст, аммо корҳо тамоман баръакс ранг гирифтанд. Эден Азар дар Испания кораш омад намекард. ҷароатҳо сади роҳаш мешуданд, вале вақте ки сиҳатам бошад ба ҷуз ҳунарпешагӣ дигар коре дар майдон намекард. айни ҳол бошад ӯро 5 миллион евро нарх карданд. ояндаи Азар чӣ мешавад, ҳамаро ба фикр бурдааст. шояд мураббии шиноварӣ ва ё кёрлинг мешаваду халос. ба ин монанд ҳолати Филиппе Каутиньо мебошад, нафаре ки аз қаҳрамони даста то ба бозигари нолозим рафта расид. замоне ӯ бо ҳунари зебою голҳои диданияш дили мухлисонро беис шод мекард. аммо ҳолаташ имрӯз ба нафари транзитӣ, аниқтараш бозигаре ки ҳамеша дар ҷустуҷӯи ҷойи нав аст, монанд аст. мутаассифона гузариш ба дастаи дигар карьераи Каутиньоро тамоман иваз кард. ӯ ҳамон сабки хоси худро гум кард ва ба бозигари нолозим ё бетаъсир дар бозии дастаҳои ояндааш гашт. гузариш ба Барселона бо маблағи 150 миллион евро, оқибат бо 14 миллион евро ба Астон Вилла аз беқадрии ӯ гувоҳӣ медиҳад. нафари баъди ситораи ҷоми ҷаҳон Хамес Родригес мебошад. соли 2014 дар беҳтаринҳои ҷаҳон шомил шуда буду Колумбияро то ба якчорфинали ҷоми ҷаҳон бароварда кафши тиллоиро низ соҳиб шуд. ӯ дар сархати хабарҳо буд ва албатта ки Реал Мадрид ба суроғаш баромад. онҳо Хамесро бо маблағи 80 миллион евро харидорӣ карданд ва умед доштанд ки Хамес ҳамон ҳунари зебояшро боз ҳам рушд хоҳад дод. дар аввал бозиҳо бо муваффақият сипарӣ мешуданд. Хамес голҳои муҳимро мезад ва кӯмак кард ки Реал баъзе аз ҷоизаҳоро ба даст орад. ана баъд хати сиёҳ ба роҳаш пайдо шуд. ҷароҳатҳо ва нокомиҳо тез-тез ба чашм мерасиданд, вале футболбоз талош мекард то формаашро нигоҳ дорад. бо гузашти вақт Хамес дар Олимпиакос бо 9 миллион евро бозӣ карданро идома медод. анҷоми бад барои ӯ, вале аз Реал Мадрид ба Олимпиакос ин поинравии зиёд барояш гашт. акнун бошад шартномааш бо розигии тарафайн бекор карда шуд. ситора аз дурахшиш монд. нафари баъдӣ дар рӯйхат Алексис Санчес мешавад, ки нишон дод ки бастани шартнома бо Манчестер Юнайтед ин кори хатояш ба ҳисоб меравад. аз шӯхӣ берун, ба ин бача чӣ шуд? ӯ алмоси дастаи Арсенал ба ҳисоб меравад ва натиҷаҳои умумияш 0-75 гол дар як бозӣ буд. баъди ба Юнайтед рафтан ӯ гӯё фаромӯш кардааст ки чӣ хел футболро бозӣ кунад. шояд ки сабаб дар он буд ки фишор болояш барои баландмаоштарин бозигар буданаш буд, вале ин гузариш ба ӯ таъсири манфӣ расониду халос. ҳолати Санчес ҳатто баъди ба Интер Милан бо маблағи 4,5 миллион евро рафтан ҳам беҳтар нашуд. албатта ӯ худро дар Сан-Сиро нишон дод, вале он Санчеси пештара тамоман ба чашм намерасид. ӯ замоне бо Озил ҳамоҳангӣ мекарду хоби бади ҳимоятгарон гашта буд. дар бораи Озил ки гуфтем, ӯ ҳам дар рӯйхат қарор дорад. ҳатто яке аз беҳтарин бозигарони премер-лига будан кӯмакаш накарду оқибат рӯзаш то ба Суперлигаи Туркия рафта расид. бовар кардан душвор аст ки Озил яке аз топ бозигарони премер-лига буду бо Арсенал шоҳкориҳо мекард ва имрӯз дар футбол нест. Озил дар синни 34 солагӣ майдонро тарк кард. таассуфовар аст, вале Озил ба карьерааш ки саршор аз лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда буд, хотима бахшид. ба Озил монанд боз бозигаре аст ки дар овони ҷавонияш рӯ ба таназзул ниҳод. ин ҳам бошад Деле Алли мебошад. аввалан ӯ таҳти роҳбарии Мауриньо дар Тоттенхем дурахшиши зебо карду ҳама диққат ба ҳунараш буд. дар синни 23 солагӣ ӯ аллакай шумораи бештари голҳоро мисли Лемпард, Паул Сколс ва Стивен Ҷерард дошт.
баъдан ӯро аз ҳайати Англия дар Евро 2020 бо сабаби формаи бадаш берун карданд. Деле Алли ба ҳаёти берун аз майдон бештар диққат равона кард. ахиран Деле бренди муди худро низ таъсис дод. одамон барояш механдиданд ва мегуфтанд ки хубаш аз футбол дида ба дигар кор машғул шавад. албатта ки мухлисон ҳақ доштанд, зеро бозингар нархи худро аз 100 миллион евро то ба 11 миллион евро фаровард. натиҷаи бади бозингар. дӯстон, боз кадом бозингарониро медонед ки имрӯз аз ёдҳо фаромӯш шуданд? ҳатман дар комментария қайд кунед ва пайгири наворҳои ҷадид бимонед. хайр дӯстон.